ва ӯ шаҳрванд дигар ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки берун аз Россия биброяд. Аз сабабе ки мардум онро қабул кардаю тамошо мекунад тӯли 5 сола, ба ҳамин хотир мо ҳама информатсияҳоро пешниҳод мекунем. Ана ҳамин маскун кардани зан сабабаш ба хотири фарзандон мебошад. Аз ҳамун донишгоҳат маълумотномаи донишгоҳ та мегирӣ ки ту дар ҳақиқат таҳсил кардесай дар ҳамунҷо. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристтj. Тамошобинони азиз, оиди як қонуни нав дар Федератсияи Русия. Камтар гап мезанем, видеоро то охирша тамошо кунем. Аввалан ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳем истифода бубарем. Нафарҳое ки дар Москва ё Московский област қарор дорем. Агар бихоҳем ки ба границаи Қазоқистон сафар кунем, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинем занг бизанем, шуморо бо нархи арзон ба граница мебара ва ба хости худо миёратон. Тамошобинони азиз, оиди қонуни нави Федератсияи Русия тааллуқ дорад ба нафарҳое ки дар Федератсияи Русия зиндагонӣ мекунанд ва шаҳрвандии Русияро доранд. Шурӯъ карда аз ана ҳамин 1 август ин қонун аллакай қувваи қонунии худша пайдо кард. Яъне ки оиди мобилизатсия бигем тааллуқ дора, хато намекунем. Чихеле ки худтон медонед, дар Федератсияи Русия вақте ки повистка меояд ба номи шаҳрванди дохилии худаш ва ӯ шаҳрванд дигар ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки берун аз Россия биброяд. Ва имрӯз ҳамин қонун қувваи қонунии худша пайдо карда дар амал маврид ба зикр астай. Яъне дигар аз иҷа пас ҳар нафаре ки дар дохили Россия қарор дорад ва шаҳрвандии Россияро дорад, агар ки ба номаш повистка биёяд, дигар аз Россия берун биромада наметавонад. Яъне ки мумкин нестай. ва я бо тариқи автоматӣ давлат запрет мекунад. Чӣ хел запрет мекунад? Дар ҳолате ки ба номи шумо повистка меояд, аллакай ному фамилияи шумо дар база дани дар учёти военӣ ба қайд ҳастай ки ба номи фалон шаҳрванд повистка рафт. Ва дар ҳамин ҳолат бо тариқи автоматӣ ана ҳамун шаҳрванд запрет мешавад барои аз Россия биромадан. Ва як чизи дигаре гуфта мегзарем ки агар ки ба номи шумо повистка омадагӣ набошад, 20 рӯз пеш аз ҳамун рӯзе ки ба номи шумо повистка меояд, шумо аз Россия берун биброен, агар ягон мушкилитон намешавад. Ва баъдан баъди биромадантон агар повистка бирава ва шумо набошен, ягон мушкилӣ намешавад. Тамошобинони азизу гироми қадри канали мо, ман хостам ки ҳамин чиза ба маълумоти шумо бирасонам. Бисёри нафарҳо дар комментарияҳо мегӯянд ки ҳар гуна ахборотҳоро пешниҳод накун. Тамошобинони азиз, канали ман махсус барои ҳамин хизмат мекунад ки информатсияҳои муҳима ба муҳоҷирон бирасонад. мавзӯи ки мо пешниҳод мекунем 99%-аш ба муҳоҷирон тааллуқ дорад ва дахолат дорад. Аз сабабе ки мардум онро қабул кардаю тамошо мекунад тӯли 5 сола, ба ҳамин хотир мо ҳама информатсияҳоро пешниҳод мекунем. Акнун ба қисми хондани комментарияҳо мегзарем, бо диққат гӯш кунем. доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. Инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Як кас нависонда ассалому алайкум акаҷон, ҳазор раҳмат барои маълумотҳо. ба мо хабар медиҳед. Акаҷон додарам 20 сентябр 27 сола мешавад. Аз хизмат озод мешавад. Ответ ҷавоб медодем. Пешакӣ раҳмат. бале, дар ҳолате ки рӯзи 20 сентябр додари шумо 27 сола медрояд, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешавад. як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаҷон, финали конкурси шумо кай мешавад? Қариб 1 моҳ шидак. бародарои азиз, 1 моҳ нашидай ки конкурси мо рафтесай. Тақрибан 15 рӯз шид ки мо билет фурӯхтестем, лекин билетҳои мо оли тамом шидагӣ нестай. мо то билетҳоро тамом накунем, рӯзи финала аниқ карда наметунем. ба ҳамин хотир и аз шумо вобастагӣ дорад. як каси дигар нависонда ака раҳмат барои хабарҳо, даъват ба хизмат кай сар мешавад дар Тоҷикистон? аз 1 октябр сар мешавад то 27 ноябр давом мекунад. шер нависондай ассалому алайкум акама, дар шаҳри Перм патент кардам. дар як қишлоқи Пермский край 3 моҳа регистратсия кардам. 3 рӯз пас ба шаҳри Перм омадам. дар хостелш 1 шав истодам. паспортма гирифтам.
дар хостел регистратсияи якрӯза кардам. баъди дигар ягон ҷода прописка накардам. 2 моҳ гузашт. марам аннулировать кардиян ё ин ки не? агар ки шумо дар хостел ё ки дар гостиница 2 рӯз 3 рӯз ё ки 1 рӯз мерен меистен ва дар ҳолате ки паспорти шуморо мегирану дар ҳамунҷа шуморо регистратсия мекунанд, регистратсияи пештараи шумо аннулировать мешавад. ҷага нависондай акама грижаи мақсад ягон документ тайёр кунам барои грижа буданам ба хизмат пешниҳод мекунанд. агар диск грижа дошта бошӣ, бале метавонӣ ки ваени билети нигоҳни туурӣ кунӣ аз даъват ба хизмат озод бошад. Насим нависондай ассалому алайкум акаи Сорбон, ман аз зани ҷудо шудагим, 2 фарзанд дорам, бачаи духтар ва ё ҳуқуқ доранд замини мара гирифтанда. ман дар Россия. вақте ки шумо ҷудо мешен аз ҳамсартон ва фарзанд дошта бошен, ана ҳамин маскун кардани зан сабабаш ба хотири фарзандон мебошад. шумо 2 фарзанд доред ва дар ҳолате ки шароити таъминкунӣ ба хона дорен, бале ҳуқуқ доранд ки даъво кунанд. як каси дигар нависонда ассалому алайкум акама 3 фарзанд дорам, ман моҳи октябр мерам, мара мебаранд хизмат, соли таваллудум 95. не, нафарҳое ки 2 фарзанд доранд аллакай аз даъват ба хизмат озод ҳастанд ва тимболе ки худат 3 фарзанд дорӣ бародари азиз. умарзода нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон, акаҷон меган дар Тоҷикистон то хизмат накунӣ загс кардан наметонӣ ё иҷозати тӯй кардан наметиҳанд. ростаи ҳами гапҳо дар қонун и кай шудай ҳаст ё не? бо шумо хубтар мефаҳмондем. не бародари азиз, то хизмат накунӣ зан гирифта наметонӣ ё то хизмат накунӣ заграм паспорт гирифта наметонӣ. ин гапҳо ҳамаш ҳами гапҳои мардумиянд, ягон асос нест. як каси дигар нависонда ассалому алайкум акама 2 сол мешава кредит дорам, қариб 100 000 рубл дорам, наспоридамаш, оли биспорам ша, ягон проблема намешава. илтимос, муҳимтарин савол дорам. дар ҳолате ки шумо қарз мегиред, дар ҳар куҷое ки қарор доред, уҳда доред ки қарзи худтона пардохт кунед ва дар ҳолати саркашӣ кардан шуморо ба суд метиҳанд. аз ҳамин судкаша кардану вақти зиёдӣ тасарруф кардан ту метавонед ки пештарак ҳамуро кам споридан бигирӣ то ба суд натиҳанд. як каси дигар нависонда ассалому алайкум бародар, агар дар Москва ҳисоби автомобил ҷарима спорид, сари вақт споридам чӣ мешавад? сари вақт споридагӣ бошен ҳеҷ мушкилӣ намешавад. як каси дигар нависонда илтимос ҷавоб тиҳен ассалому алайкум акаҷон, ман дар Россия студентский билет дорам, мара дар аэропорти Тоҷикистон авла ва бқп ба хизмати ҳарбӣ мебаранд ё ин ки не? хоб дар ҳамин бора як гапи муҳима мегум, бо диққат гӯш кунед. нафарҳое ки дар Россия студентский билет тайёр мекунанд, айни ҳол бисёр нафарат барои рейда нағалтидани дигар чизҳо, лекин дар ҳақиқат бигирем шумо дар ягон ҷо таҳсил намекунед. барои аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод будан студентский билет асос рол намебозад. асос ҳамое ки шумо аз донишгоҳтон маълумотнома бигирем бояд. агар дар ҳақиқат дар донишгоҳи Россия таҳсил кунӣ студентский билет дошта бошӣ, вақте ки Тоҷикистон меоӣ, аз ҳамун донишгоҳат маълумотномаи донишгоҳта мегирӣ ки ту дар ҳақиқат таҳсил кардеса дар ҳамунҷа. баъд ба воситаи ана ҳамин ҳуҷҷат метавонанд ки тура ба хизмат набаранд. тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.